китобхонаҳо ҳамчун маркази илму фарҳанг ба шумор рафта дар баландбардоштани маърифат ва шуурнокии инсоният нақши арзанда доранд. ин аст ки дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон китоб маҳсули ақлу заковати мардуми соҳибтамаддун, омили асосии ҳифзи фарҳанги миллӣ ва яке аз муҳимтарин воситаҳои маърифатнок кардани ҷомеа маънидод шудааст. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. дар ноҳияи Рашт шумораи китобхонаҳо 40 ададро ташкил намуда, дар ин маҳзанҳои илму дониш беш аз 140 000 аз ҷумла 71 000 нусха бо забони тоҷикӣ ва 68 000 нусха бо забони русӣ адабиётҳои бадеиву соҳавӣ мавҷуд мебошанд. танҳо соли гузашта бо мақсади ғанӣ гардидани фонди китобхонаҳои деҳот беш аз 6 000 нусха адабиётҳои тозанашр ворид шудааст. дар баробари ин дар назди 113 муассисаи таълимӣ 78 китобхонаи мактабӣ амал намуда, дар ин макони донишомӯзӣ шумораи зиёди хонандагон барои баландбардоштани савияи маърифату сухандонии худ аз адабиётҳои бадеиву таълимӣ оқилона истифода мебаранд. баъди дарсӣ мо ба китобхонаи муассиса омада ва китобҳоро мутолиа менамоем ва инчунин аз китобҳо бисёр чизҳо меомӯзем ва китобҳо низ дар вақти дарсӣ ба мо хеле ёрӣ мерасонанд. масалан, ҳангоми дар дасти адабиёт мо ягон асари бадеиро гузарем, мо метавонем он китобро аз китобхона гирифта тарафҳои мусбат ва манфии ӯро фаҳмида ва инчунин як чизи бузурге ба худамон гирем. дар китобхонаи марказии бахши фарҳанги ноҳияи Рашт ҳамагӣ 10232 нусха китоб мавҷуд буда. аз ин шумора зиёда аз 8000 нусхаашро асосан адабиётҳои бадеиву соҳавӣ бо забони русӣ ва 2380 нусха бо забони тоҷикӣ ташкил медиҳад. ба гуфти кормандони китобхонаи марказӣ, гардиши китоб дар соли 2019 ҳамагӣ 3741 нусхаро ташкил намудааст. аз рӯи маълумоти масъулини соҳа дар соли гузашта аз 140 000 адабиётҳои мавҷудаи 40 китобхонаи ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт гардиши китоб ҳамагӣ 22 000 хонанда арзёбӣ шудааст. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. бинандаҳои азиз, шуморо бо шарҳи хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои иттилоотии ахбор ки тоза ба дасти мо мерасад ҳатман ошно месозем. хайру хушнам мекунем. бо телевизиони Тоҷикистон мемонем.